Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарен. Аэропорти Домодедово қарор дорем. Хостем аи бародаро пурсем ки вазъияти проверка чӣ хелае ва билета чанд хай харидагиам мепурсему ва баъдан дар бораи саволҳое ки навистаге иншааллоҳ маълумот метиҳам. Як пурсем. Салому алайкум акаҷон. Ва алайкум салом ба кулли мардуми тоҷик. Хубитенҷи акаҷон. Шукрона Худо. Билета чанд қа пеш харида буди ака? Рӯзи 21-ум. 21-ум да? 5500. Домодедово клуб 5500. Ҳамун билет хати ҳозир омади гузашти регистратсия 100% ягон проблема нест. Ягон проблема нест. Проверка барои бедокументҳо чӣ хеле ака? Ягон кас ягон гап хабар набуд. Тенҷ. 100% ҳама. Ва барои мардуми тоҷик, мардуми муҳоҷир чӣ гуфтанӣ? Бед дилаге ин бародар билет харидорӣ кунад. Бед ташвиша. Ва баъдан я подписаться лайка биҷиқан жилет накунӣ. Бале акаҷон, ай клуб яхида? Клуб. Беҳтарина якам ай ғармай. Бале, боше ҳаматон. Ва нархи навои билета пурсидем, назар ба пештарара, як рӯз ду рӯз пештарара арзонтар шидагиай. Ай якум то панҷум числора ай 26000 то 36000 Урал компания. Ва кадоме ки мисол барои билет пурсиданӣ мешава, ягон савол дора ё ки мақсад одамое ки документошон безеб баде барои аэропорти Домодедово ва Внуково дромадан ё ки возвращение гирифтан, борои кадан, пересечение граница ба мошин, метавоне ки ҳамин номерое ки мемонам ҳамун кунҷда муроҷиат куне. Иншааллоҳ бародарум ай 8 то 11 ҷавоб метиҳанд. Пряморида бисёр вақт успед намекунанд, вале ватсапда иншааллоҳ ҳаракат мекунанд ки ҷавоб гардонанд. Бо як бор дига мегем шуна. Ва як комментария дидем ки Абдулло дар бораи билетфурӯшии худат гап мезаниву як бор намеги ки ай программа бихарем ё ки ай интернет бихарем чӣ хелай. Дар ҳамин бора камтарак маълумот метиҳем ки мисол ҳамун интернетро тамошо кунем, вақте билет харид шидем ай Яндекс ё ки ай Google нахарем, барое ки уҷа ҳастаи сайтҳои оригинале ки билет метиҳанд, вале ҳастаи сайтҳое ки мақсад хакерҳо тайёр кардагианд. YouTube дан бизанем тамошо кунем, бисёриҳо омадагианд, билетшон намебуроя якам димаш доступ да карташон меёванд. Мақсад иш фикр мекунам хуб нестай. Вале ай приложениҳое ки ай Play Market мехаранд, мақсад билета мегиранд, билетшон оформид мешава, вале дар ҳолате ки рейс отменид мешава ё ки просто намехоҳанд рафтан ё ки числоша изменид кардан, аввал сайте ки харидагиам уда телефон мекунанд, баъди вай компанияшда телефон мекунанд. Дар ҳолати отменид шидан мегем 1 моҳ то 3 моҳа ждат мекунанд ки пулшон возврат шава. Авиакасса бале фарқ дора ай нархи программа, мисол қиматтара бигем хато намекунем барое ки збор мегира, вале дар ҳолати отмена шидан, дар ҳолати ягон чӣ шидан сразу ё ягон рейс дига да оформид мекунад ё ки билетона возврат мекунад. ҳамеша фаҳмонданӣ будем. боқӣ паноҳи Аллоҳ худтона эҳтиёт кунем, мисол ягон камбудиё, ягон гапҳои бад гуфта бошем, бахшиш. Паноҳи Аллоҳ ҳаматон.